конференсияи илмӣ амалӣ таҳти унвони нақши соҳаи маориф дар баланд бардоштани маърифати зидди коррупсионии аҳолӣ дар доираи нақша чорабиниҳои муштараки Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ва раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе баргузор гардид. Баҳром Исмоилзода, сардори сайраёсати маорифи шаҳри Душанбе, баъд аз муаррифии меҳмонон ба аҳли толор ва тасдиқи барномаи конференсия дар мавзӯи нақши соҳаи маорифи пойтахт дар баланд бардоштани маърифати зидди коррупсионии аҳолӣ маъруза кард. Ном бурда гуфт, Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ба даст овардани истиқлоли давлатӣ ва ташаббусҳои созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қадамҳои устувори худро дар самти мубориза ба коррупсия гузошта, барои пешгирӣ аз ин вабои аср тамоми заминаҳои ташкилию ҳуқуқиро фароҳам овард. Яке аз роҳҳои пешгирии амалҳои коррупсионӣ ин ташаккули шуури зидди коррупсионӣ ва фарҳанги зидди коррупсионӣ ҳазинаи таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумӣ мебошад, ки дар ҷараёни он насли наврас ва дар навбати худ падару модарони онҳо ва аҳли маориф оид ба зуҳуроти коррупсия ҳамчун падидаи воқеияти номатлуби муосири маълумоти муайян пайдо менамояд ва аз роҳҳои пешгирии паҳншавии он бархурдор мегардад. таъкид гардид, ки пешгирии амалҳои коррупсионӣ, роҳ надодан ба хатоҳои молиявӣ, истифодаи самараноки маблағҳои буҷетӣ, дастраси муассисаҳои таълимӣ, гардидани маблағҳои дар буҷет пешбинишуда ва ҳамкории густурда бо мақомоти марбута боиси баланд бардоштани сифати таълим ва хубтару беҳтар шудани фаъолияти соҳа гардид. таъсиси маркази миллии тестӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар кишвар ва татбиқи босамари барномаи иттилоотии Едониш дар Душанбе тавонист амалҳои коррупсионӣ дар соҳаи маориф барҳам бизанад. Дар идомаи конференсия Шодком Турсунзода, сардори шуъбаи муқовимат ба коррупсияи агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе дар мавзӯи муқовимат ба коррупсия, омили муҳими ташаккул ва инкишофи низоми муосири идоракунии давлатӣ маъруза намуда изҳор дошт, ки муборизаи қатъӣ ба амалҳои коррупсионӣ шарти муҳими фароҳам овардани фазои ҳамдигарфаҳмӣ дар ҷомеа ва таҳкими эътимоди мардум нисбат ба сохтору мақомоти давлатӣ мебошад. дар ҷараёни конференсия ба ҳозирин роҳу усулҳои муосири муқовимат ба коррупсия, моҳият ва мазмуни Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат ба коррупсия, барномаҳои давлатии зидди коррупсионӣ, аз ҷумла стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва нақшаи чорабиниҳои амалисозии он барои марҳилаи якум солҳои 2021-2025 фаҳмонида шуда, ҷиҳати таъмини иҷрои он бо мақсади пешгирии ҳолатҳои коррупсионӣ дар ин соҳа ба масъулин супоришҳои мушаххас дода шуд.